Ай байна барин чиз нав пештави рафта сара Тоҷикистон. имрӯз шароитҳои хуб барои варзишгарои тоҷик муҳайё карданд ки ин дар соли 2012 то 2015 ҳамиз чизо набуд. ин ҳамин муддати кӯтоҳ 1 сол 2 сол мешавад ки ин гунаш залҳо барои мо кушоданд. дар ин залҳо ҳозир тамринҳои хуб нишон дода истоданд. устодон муаллимон аз дигар давлат оварданд барои оне ки ҳамин варзишгарои мо натиҷаҳои хуб нишон диҳанд. ҳаракатҳое ки аз ҷониби намояндаи аммо намояндаи ӯзбекистон бубинед як зарбаи қавӣ аз ҷониби ӯ буд. дар инҷо тӯли 4 моҳ аст ки машқ мекунам ва хело варзиши хуб мебошад. мехоҳам парчами Тоҷикистонро дар ин намуди варзиш баландбардорӣ намоям ва